барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ шуморо бо муҳимтарин хабару рӯйдодҳои ҷиноятӣ ва дигар кирдорҳои барои ҷомеа хафнок шинос менамояд. Бо шумо ман эҳсон абдуллозода. салом. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри турсунзода ҷинояти бар муқобили ҳаёту саломатиро ба қайд гирифтанд, ки дар заминаи хусумату бадбинӣ ба амал омада ҷабрдида ҷароҳати вазнин ба саломатӣ бардоштааст ва айни замон дар беморхона бистарӣ мебошад. шарҳи ин ҷиноят дар гузориши подполковники милитсия Абдулмумин Зайндинзода. ҷиноят бар муқобили ҳаёт ва саломатии инсон ки боиси фавт ё ин ки ҷароҳат бардоштани нафаре мегардад, аксар маврид дар заминаи хусумату бадбинӣ ва қасду ғаразҳои таъризишуда содир мегардад. дар ҷамоати деҳоти Туйчеви шаҳри Турсунзода як ҷинояти суиқасд ба куштор ба қайд гирифта шуд, ки содиркунандаи он собиқ домоди хонадон мебошад. шаҳрванд Қузимуратов Ғайрат соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи деҳаи Хуҷанақширони шаҳри Турсунзода аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Турсунзода боздошт гардид. айни ҳол мо дар макони ҳодиса қарор дорем. шаби 20 сентябри соли ҷорӣ тахминан соати 23:30 гумонбар бо корд мусаллаҳ дар рӯи ниқоб кашида бо мақсади аз ҳаёт маҳрум сохтани шаҳрванд ишбирӯӣ ва муҳаббат вориди манзили истиқоматӣ ӯ гарда бо корд 5 маротиба ӯро захмӣ кардааст, ки дар натиҷа ҷабрида ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта айни ҳол дар беморхона қарор дорад. ёдовар мешавем, ки Қузимуратов Ғайрат соли 2018 бо духтари ҷабрдида хонадор шуда зиндагонӣ якҷоя пеш мебурданд. бинобар фарзанд наёфтан миёни зану шавҳар баҳсу муноқиша сар зада аз ҳамдигар ҷудо мешаванд ва собиқ ҳамсари гумонбар бо нафари дигар оиладор мешавад. Қузимуратов аз ин ба ғазаб омада дар барҳам хӯрдани оилааш модари собиқ ҳамсараш эшбурӯи ва муҳаббатро гунаҳгор дониста қасди аз ҳаёт маҳрум кардани ӯро мекунад ва бо ин мақсад шабона ғайриқонунӣ вориди манзили муҳаббат эшбурӯиева мегардад. ҳангоме ки ҷабрида бо ду набераи хурдсолаш хоб буд, гумонбар бо корд яку якбора ба ӯ ҳамла карда 5 маротиба ҷабридаро бо корд задааст. дар натиҷа хурдсолон бедор шуда доду фиғон мекунанд, ки дигар аъзоёни оила аз ин ҳодиса огоҳ мешаванд. боздоштгарда бошад аз тарси оне ки ба даст меафтад, ҷои ҳодисаро тарк мекунад. аз зарбаҳои корде ки ба узвҳои махсусан муҳими соҳибхона расонида шудааст, ҷабрида аз ҳуш рафта танҳо дар беморхона бо кӯмаки табибон ба худ меояд. дар прокуратураи шаҳри Турсунзода бо назардошти он ки дар кирдори Қузимуратов Ғайрат аломатҳои таркиби ҷинояти дар моддаҳои 147 қисми 2 яъне ғайриқонунӣ ворид шудан ба манзил ва 32-104 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ гардида, яъне қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ ки боиси ҷароҳат бардоштани ҷабрдида гардидааст, парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида дар пешбурди тафтишот қарор дорад. пешгирӣ аз муомилоти ғайриқонунӣ воситаи нашадор ва мусодираи мухаддароти нави ҳашиш наздик ба 50 килограмм натиҷаи амалиёти бо барори кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ноҳияи 5 вилояти Хатон аст, ки дар охири моҳи август ба даст омад. дар интиқоли ин бори маргубор шаҳрванди ҷумҳурии исломии Афғонистон гумонбар мебошад. полковники милитсия Офоқи Қодириён ин ҷиноятро шарҳ медиҳад. мубориза бо муомилоти ғайриқонунии маводи нашаовар яке аз самтҳои муҳими фаъолияти кори кормандони милитсия ба ҳисоб меравад. зимни пешбурди як амалиёти оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи 5 як нафар шаҳрванди ҷумҳурии исломии Афғонистон дастгир мегардад, ки Асадулло Валади Оқман мебошад. аз махфигоҳе ки боздошт шуда дар он ҷо миқдори махсусан калони воситаи нашадорро пинҳон кардаву мехост ба муомилот барорад, 3 адад халтаҳои полиэтилении рангашон сафед дарёфт мегардад. мувофиқи маълумотномаи шӯъбаи ташхиси криминалистии риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатон, маводҳои дарёфт гардида 46 килограмму 512 грамм воситаи нашадори нави ҳашишро ташкил медиҳад. инчунин аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи шаҳри Тус ва ноҳияи Носири Хусрав чанд нафар шаҳрвандон ки ба хариду фурӯш ва интиқоли маводи нашаовар машғул буданд дастгир карда шуданд. инҳо Аброров Бахтулло, соли таваллудаш 2001, Аброров Муҳаммад Раҷаб, соли таваллудаш 1986, Холбоев Самандар, соли таваллудаш 1998 ва Давлатов Муҳаммаҷон, соли таваллудаш 1984 сокинони ноҳияи шаҳри Туз мебошанд, ки бо дастури пешсудшуда Аброров Меҳроб, соли таваллудаш 1989, ки айни замон дар кофтукоб қарор дорад, ба муомилоти ғайриқонунӣ маводи нашаовар даст доранд. аз ин нафарон ба миқдори 440 грамм маводи нашаовари нави ҳашиш мусодира карда шудааст.
муайян карда шуд ки гумонбарон пайваста ба хариду фурӯши маводи нашаовар машғул буда бо ин роҳ манфиат ба даст меоранд. нафари дигаре ки гузаштаи доғдори ҷиноятӣ дораду ба истеъмол ва хариду фурӯши маводи нашаовар даст дорад иноят фатҳулло сокини шаҳри кӯлоб аст ки аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи носири хусрав аз ҳудуди шаҳри душанбе дастгир карда шуд. ҳангоми дастгир намудан аз иноят фатҳулло ба миқдори 97 грамм маводи нашадори нави ҳашиш дарёфт ва мусодира карда шуд. нисбати ин нафарон парвандаҳои ҷиноятӣ бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. боз аз мусодираи воситаи нашадор дар ҳаҷми махсусан калон хабар медиҳем. ҳаваси борои муфт ба даст овардани даромади пулӣ ду нафар истиқоматкунандагони диҳаи ёли ноҳияи Шамсдин Шоҳинро ба содир намудани ҷиноят ба муқобили ҳаёт ва саломатӣ яъне нашаҷаллобӣ таҳрик намудааст. оиди мусодираи воситаи нашадор ва боздошти нашаҷаллобон майёри милитсия Маҳҷабин Абдуллозода маълумот медиҳад. дар натиҷаи гузарондани як қатор чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Шамсдин Шоҳин шаҳрванд Умеди Бадарға соли таваллудаш 1992 сокини деҳаи ёли ноҳияи Шамсдин Шоҳин бо гумони даст доштан дар муомилоти ғайриқонунии маводи нашъадор дастгир гардид. зимни кофтукови шахсӣ аз дохили ҷуздони латагини дар пушташ қарор дошта як адад селофани полиэтилении рангашка буд ки ҳангоми кушодани дохили он 9 бастаи росткунҷашакли бо скотчи рангаш зар печонида шуда ба воситаи нашъадори нави ҳашиш монанд дарёфт карда гирифта шуд ки вазни холиси он 8 килограмму 800 граммро ташкил медиҳад. зимни пурсиш маълум гардид ки гумонбаршуда Умеди Бадарға маводҳои нашъадори мазкурро аз шаҳрванд Ахмедов Ҷаҳонгир Халилович санаи таваллудаш 1979 сокини ноҳияи Шамсдин Шоҳин деҳаи ёл ба даст овардааст. санаи 20 сентябри соли 2023 дар натиҷаи идома додани корҳои оперативи ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Шамсдин Шоҳин шаҳрванд Ахмедов Ҷаҳонгир Халилович дастгир гардид ки ҳангоми аз назаргузаронии манзили истиқоматиаш аз дохили анҷомхонаи саҳни ҳавлияш аз миёни халтаҳои дохилашон захираҳои эзум дошта як халтаи полиэтиленӣ бо навиштаҷоти Моҳир Семин дарёфт гардид ки аз дохили он 9 адад бастаи дигари бо скотчи рангаш зард печонида шуда ба воситаи нашъадори нави ҳашиш монанд дарёфт ва мусодира карда шуд ки вазни холиси он 8 килограмму 800 граммро ташкил медиҳад. ҳангоми тафтиш муайян карда шуд ки гумонбаршуда Ахмедов Ҷаҳонгир воситаҳои нашъадори мазкурро аввалҳои моҳи сентябри соли 2023 аз шаҳрванди ҷумҳурии исломии Афғонистон шахсияташ ба тафтишот номаълум бо мақсади дар оянда ба фурӯш баровардан дар ҳаҷми махсусан калон 17 килограмму 600 граммро тариқи насиҳа ба даст овардааст. айни замон нисбати Ахмедов Ҷаҳонгир Халилович ва Умеди Бадарға бо моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида номбурдагон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. дар ин қисмати барнома боз аз фаъолияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Турсунзода хабар медиҳем. шаҳрванд Аламов Ҳошим сол таваллудаш 1997 сокини шаҳри мазкур ки гузаштаи доғдори ҷиноятӣ дорад боз бо ҷурми дуздӣ боздошт гардид. тафтишот дар 3 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ ӯро муттаҳам медонад. ном бурда маротибаи якум як адад дучарха ва 2 маротибаи дигар чорвоҳои ҳамдиҳагони худро тасарруф кардаву аз ин ҳисоб фоида ба даст овардааст. айни ҳол вобаста ба чапдастиҳои боздоштгардида парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида дар пешбурди тафтишот қарор дорад. инчунин шаҳрванд Раҳмоналӣ Соқиев сол таваллудаш 1997 сокини шаҳри Номбурда барои ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани воситаи нақлиёт гумонбар мебошад. нисбат ба кирдори ҷиноятии ӯ тибқи талаботи моддаи 252 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ боз гардида ӯ дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатулон дузди ҳарҷогард сокини ноҳияи Муъминободро ки 3 маротиба барои содир кардани ҷинояти дуздӣ адои ҷазо кардааст боз бо ҳамин ҷурм боздошт намуданд. боздошт гардида дар дуздии телефонҳои мобилӣ ва скутерҳои шаҳрвандон гумонбар мебошад. шарҳи ин ҷиноят дар гузориши навбатӣ. кормандони шӯъбачаи сеюми шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатулон 3 ҳолати дуздӣ ва 1 ҳолати мардумфиребии сокини ноҳияи Муъминободро дар ҳудуди шаҳри Бохтар ошкор намуданд.
ضمن پیشبرد کارهای اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیتسیا در اساس عریضه‌های ساکنان شهر باختر آیدی از جانب شخصان نامعلوم دزدیده شدن تلفن‌های موبیلی، یک عدد دوچرخه الکترومبیلی تمغه اسکوترشان شهروند مهراج سلیمان سال تولدش 1991 که پیش با ماده‌های 244 و 247 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان صادر شده است دستگیر کرده شد. معین کرده شد که شهروند مهراج سلیمان که گذشته داغدار جنایتی دارد و هرچند ادای جزا کرده باشد هم از این به خود خلاصه لازمی نبرآورده دست به صادر نمودن جنایتی دزدی یعنی تصرف مال و ملک غیر و قلابی زده است. این نفر جنایت پیشه اولهای ماه اوگوست سال روان از دکان خوراک‌های تیز تیار شهروند طالبوف بختیار واقع در شهر باختر با طریق پنهانی یک عدد تلفن موبیلی تمغه ریدمی 9A را تصرف نموده سپس آن را به شخصان نامعلوم با نرخ 300 سامانی می فروشد و مبلغ برای جنایت به دست آوردهش را به منفعت شخصی خودش صرف نموده است که با این کردارش به جبر دیده 800 سامانی ضرری جدی می رساند. باز تکراران اولهای ماه سپتامبر سال روان در نزد بینای رقم 68 کوچه کیهانوردان شهری مذکور از نبودن اطرافیان استفاده نموده یک عدد سکوتر الکترومبیلی سلطانوف الهام را نهانی تصرف نموده به مبلغ 1000 سامانی به یک نفر ساکن ناحیه کوشانیان می فروشد که با این رفتار جنایتکارانش به جبر دیده 12000 سامانی ضرر رسانیده است. غیر از این سنه 25 سپتامبر سال روان غیر قانونی وارد منزل استقامتی نیگماتوف الکسی واقع در کوچه وحدت شهری باختر گردیده از نبودن صاحبان خانه استفاده می نماید و یک عدد تلفن موبیلی آیفون را تصرف نموده به مبلغ 200 سامانی می فروشد که با این کردارش به جبر دیده 2000 سامانی ضرری جدی رسانیده است. ساکن دیگر شهری باختر امانوف اسلام الدین به کارمندان میلیتسیا با عریضه مراجعت نموده است که سنه 26 اوگوست سال روان یک شخصی به او ناشناس در گذرگاه زیر زمینی نزد بازار فراوان شهری مذکور که خود را مهراب معرفی می نماید برای زنگ زدن و صحبت نمودن با خانواده‌اش تلفن موبیلیش را می گیرد و با واسطه رقمچینی از همیان الکترونی دوشنبه سیتی 600 سامانیش را انتقال نموده تلفن موبیلیش را برمیگردانند و از جای حادثه غیب میزند. کارمندان میلیتسیا معین نمودند که این نفر جنایت پیشه مهراج سلیمان می باشد. نسبت مهراج سلیمان در شعبه تفتیشاتی ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت ختلان پرونده جنایتی آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. حفظ محیط زیست در تمام دور و زمان مهمترین وظیفه انسانیت به حساب رفته هر یک فرد را میباید که در برابر مسئولین ساحه در محافظت طبیعت و فضای اکولوژی سهم ارزنده خود را گذارد زیرا سلامتی جامعه با فضای اکولوژی رابطه ناگسستنی دارد. گزارش در این خصوص کارمندان شعبه اکولوژی و سیاحی وزارت کارهای داخلی در ولایت سوخت به خاطر پیشگیری چنین حالت‌ها و تامین حفظ محیط زیست و امنیت اکولوژی در اساس قانون جمهوری تاجیکستان درباره حفظ محیط زیست درباره حفظ طبیعت و عالم حیوانات و نباتات مقصدناک فعالیت می‌نمایند. در نتیجه سنجش‌هایی که در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت دایر کرده شد یکچند حالت ویران نمودن فضای اکولوژی، رعایت نکردن قاعده‌های بارکشانی، رعایت نکردن طلبات حفظ محیط زیست هنگام حمل و نقل و نصب کردن پرتوهای صنعتی آشکار کرده شد. از جمله محمد خواجه اسرائیل ساکن ناحیه باوجان غفوروف برای رعایت نکردن انتقال محصولات گوشتی زود ویران شونده یعنی ماهی‌های گوناگون به مقدار 63 کیلوگرم بازداشت گردید. شهروندان ارمانوف اکتمجان سال تولدش 1966 ساکن ناحیه جبار رسولوف و منورف الهام جان سال تولدش 1975 ساکن شهر استرافشان برای ویران نمودن طلبات ماده 322 کدکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان یعنی رعایت نکردن قاعده‌های بارکشانی بازداشت دیده نسبتشان پروتکل مأموری ترتیب داده شد. همچنین نسبت شهروندان حمیدوف حمیدجان ساکن شهر استرافشان و خالمتوف امیرجان برای ویران نمودن طلبات حفظ محیط زیست هنگام نصب کردن پرداخت‌های صنعتی و معیشی پروتکل‌های ویرانکنی مأموری ترتیب داده شده برای چاره‌جویی به بخش‌های حفظ محیط زیست ارسال کرده شد. قید کردن ضرور است که یکی از وظایف اساسی که در پیش روی کارمندان ریاست اکولوژی و سیاحی وزارت کارهای داخلی قرار دارد این بلند برداشتن فرهنگ و معرفت اکولوژی شهروندان می باشد. وقتی اخیر به مشاهده می رسد که در نزد طربخانه‌ها که با پخت و پز سیخ کباب مشغولند با انداختن پرتوهای معیشی هوای محیط زیست ویران کرده شده باعث ناراحتی شهروندان می گردد. اوید به حالت‌های جای داشته کارمندان شعبه اکولوژی و سیاحی وزارت کارهای داخلی
дар вилояти суғд бо масъулини тарабхонаҳо корҳои фаҳмондадии доир намуда нисбати вайронкунандагони фазои экологӣ чораҳои дахлдор андешидаанд. мутобиқи нақшаи гузарондани амалиёти минтақавии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ оид ба муқоимат бо муҳоҷирати ғайриқонунӣ нелегал 2023 ки аз 15 апрели соли 2023 тасдиқ шудааст, аз 2 то 8 октябри соли 2023 марҳилаи дуюми амалиёти мазкур бо номи нелегал кордон дар тамоми ҳудуди кишвар баргузор мегардад. мақсад аз баргузории чорабинии мазкур санҷиши будубош ва фаъолияти шаҳрвандони хориҷӣ дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон, муайян намудани роҳҳои муҳоҷирати ғайриқонунӣ, ошкор намудани гурӯҳҳои ҷинояткори муташаккили дорои алоқаҳои байниминтақавӣ ва трансмиллӣ, ошкор намудани далелҳои истифодаи ҳуҷҷатҳои қалбакӣ ва убури ғайриқонунии сарҳади давлатӣ ва дигар амалу кирдорҳои ғайриқонунӣ аз ҷониби онҳо мебошад. санҷишҳо дар манзилҳои истиқоматӣ, меҳмонхонаҳо, хобгоҳҳое ки дар онҳо шаҳрвандони хориҷӣ истиқомат менамоянд, коргоҳу ташкилотҳо, иншоотҳои сохтмонӣ, корхонаҳои истеҳсолӣ, тарабхонаҳу марказҳои савдо ва инчунин истгоҳҳои роҳи оҳану фурудгоҳҳо фаъолияти меҳнатӣ менамоянд амалӣ мегардад. марҳилаи дуюми амалиёти бо номи нелегал кордон 2023 аз 2 то 8 октябри соли равон бо ҷалби қувва ва ҳайати шахсии сохторҳои масъули раёсати вазорати корҳои дохилӣ, кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлон ва хадамоти муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар вилояти хатлон оғоз гардид. мутобиқи нақшаи гузарондани амалиёти минтақавии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ оид ба муқоимат бо муҳоҷирати ғайриқонунӣ нелегал 2023 ки аз 15 апрели соли 2023 тасдиқ шудааст, дар ҳудуди давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ амалиёти минтақавии нелегал 2023 дар ду марҳила гузаронида мешавад. ёдовар мешавем ки марҳилаи якуми амалиёт бо номи нелегал трафик аз 19 то 25 июни соли равон дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон гузаронида шуда буд. вазифаҳои асосии амалиёти мазкур санҷиши тартиби риояи будубоши шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд дар фурудгоҳҳо, истгоҳҳои роҳи оҳан, манзилҳои истиқоматӣ, меҳмонхонаҳо, хобгоҳҳо ва иншоотҳои корӣ, ошкор намудани шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки бераводид беқайди шиноснома дар мақомоти корҳои дохилӣ беиҷозат барои кор ва шиносномаҳои беэътибор дар ҷумҳурии тоҷикистон будубош ва фаъолияти меҳнатӣ доранд иборат мебошад. аз ҷониби гурӯҳ дар ҷамъиятҳои дорои масъулияташ маҳдуди форсиён, бохтар шифер, бозори ҳоҷи шариф ва корхонаҳое ки дар онҳо шаҳрвандони хориҷӣ кору фаъолият менамоянд санҷишҳои назоратӣ гузаронида шуда истодааст. амалиёти нелегал кордон 2023 айни замон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон идома дорад. бинандагони гиромӣ, мақсад аз таҳияи барномаи мазкур баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, тавзеҳи оқибати кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ ва муборизаи дастаҷамъона бар муқобили ҷинояткорӣ мебошад. бо умеди риояи меъёрҳои қонун, итоат ба талаботҳои он ва осоиштагии хонаводаи шумо барномаи имрӯзаро хотима мебахшем. хайр.